дар бораи дӯсти беҳтаринат чиро медонӣ? Ному насаб, суроға, рақами телефон, хислату рафтор, аксу дигар маълумот. Агар касе дар бораи дӯстат аз ту пурсад, оё ин маълумотро пешниҳод мекунӣ ё не? оё медонӣ ки бе иҷозати дӯсти худ ҳуқуқ надорӣ ки ин корро анҷом диҳӣ? Зеро ин маълумоти шахсии дӯстат ба шумор меравад. ин навбат дар бораи маълумоти шахсӣ хоҳем гуфт ки чаро муҳим аст. ҳамчунин ту низ бояд дар пешниҳоди маълумоти шахсии худ эҳтиёткор бошӣ ва бояд донӣ ки кадом маълумотро ба дигарон гӯӣ, кадомашро не. тасаввур кун ки ҳамёнатро ки дар он шиноснома, корти бонкӣ, расмҳои худу хонаводаат ҳаст, ба дигар кас медиҳӣ. баъд аз ин нигарон ҳастӣ ки ин лаҳза ё каме дертар онро боз мекунад. мубодилаи маълумоти шахсӣ ба мисли додани ҳамин ҳамёнат аст. номгӯи маълумоти шахсӣ зиёд аст, аз ҷумла суроғаи хона, ҳаёти оилавӣ, расмҳо, вазъи саломатӣ, рақами шиноснома ва ғайра, ки мо наметавонем ҳамаи онҳоро ба дигарон дастрас созем. масалан, суроғаи хонаро гуфта метавонӣ, вале рақами шиносномаву маълумоти бонкиро не. то ҳадди имкон ҳифзи маълумоти шахсӣ барои мо муҳим аст. ҳар қадаре ки дигарон дар бораи мо бештар донанд, ҳамон қадар осебпазиртар мешавем. масалан, бо як дӯсти деринаи хеш ки ҳамаи маълумоти шахсии туро дорад, муносибатат вайрон мешавад ва ӯ ҳама маълумотро на танҳо ба дигар дӯстонатон, ҳатто дар интернет паҳн мекунад. агар дӯстат ин корро анҷом дод, ту низ маълумоти шахсии ӯро фош мекунӣ? не, албатта. ин кор нодуруст хоҳад буд, зеро амали дӯстат қонуншиканӣ буд ва ту низ ҳамин корро карда истодаӣ. беҳтараш роҳи дурусту қонуниро истифода бар. ҳуқуқшинос мегӯяд ки ту чӣ кор бояд кунӣ ва дӯстатро чӣ интизор аст. агар дӯсти шумо маълумоти шахсии шуморо паҳн карда, тибқи модда 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, на танҳо ӯро корҳои ҳатмӣ, ҳатто ҷарима ва корҳои ислоҳии меҳнатӣ интизор аст. тибқи банди 2 ҳамин модда ҷавобгарӣ боз сахттар мешавад. инчунин бо фош гардидани маълумоти шахсии шумо фикр мекунед ки ба шумо зарари маънавӣ расидааст, метавонед барои барқарор кардани ҳуқуқи хеш ба суд муроҷиат карда товони маънавӣ рӯёнед. умедворем ки маълумоти заруриро барои худ гирифтед. мақсад аз таҳияи ин навор ин аст ки шумо бештар донеду ба ҳуқуқҳои дигарон эҳтиром гузоред. ҳолате буд ки дӯсти шумо маълумоти шахсии шуморо паҳн карда бошад? агар ҳа, дар шаҳр нависед. то нашри минбаъда, хайр.